Тоҷикистони базебам, мулки озодам, мулки пурфайзу саховат, мулки ободам. Тоҷикистони базебам, мулки озодам, мулки пурфайзу саховат, мулки ободам. Ваҳдататро дӯст дорам, дӯст дорам, дӯст. Бе ту ман аз ғам ҷигархун, бо ту ман шодам. Ваҳдататро дӯст дорам, дӯст дорам, дӯст. Бе ту ман аз ғам ҷигархун, бо ту ман шодам. Гулгулафшони дил аз ӯ кандан осон нест. Он ки қадратро надонад, шояд инсон нест. Дар ҳақиқат, э диёри ваҳдатободам, ғамгусорат ҳеҷ кас чун пури раҳмон нест. Дар ҳақиқат, э диёри ваҳдатободам, ғамгусорат ҳеҷ кас чун пури раҳмон нест. Ин ҳамон овози марғуладорест, ки 5 сол қабл дар озмуни ҷумҳуриявии «Парвин» аз ҷониби аъзои ҳакамон баҳои баланд гирифт ва то кунун дар дилхоҳ чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ садо медиҳад. Салом, бинандаи азиз! Барномаи навбатии «Рози Ахтар» аст манзури шумо. Меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд Ҳаётҷон Ҳамроҳхонов, ҳунарманди ансамбли эстрадии «Гулшан» ва ғолиби чандин озмунҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ. Сараввал шуморо хушомадед мегӯем ба барнома. Ташаккури зиёд. Хеле шод ҳастем, ки дар ин барнома иштирок карда истодаем. Миннатдории худро ба ҳамаи ташкилкунандагони ин барнома мерасонам. Саломат бошед. Дар ибтидои барнома мехостем аз қадамҳои аввалини ба саҳна гузоштанатон каме ба бинандаи Ютуб канали «Ҷавонони Тоҷикистон» қисса мекардед. Хеле хуб қайд кардед. Вақте ки хурд будам, дар синфи якумиам, бори аввал дар иди алифбоям ман суруд сароидаам ва ин ибтидои роҳи ман дар соҳаи санъат гардид. Вақте ки дар хурдӣ дар иди алифбо суруд сароидам, дар он ҷо суруди «Ман алифбо мехонаму модари ман ҷони манро» сароидам, ки ин сурудҳои кӯдакӣ ҳастанд, албатта, ва аз ҷониби муаллимоҳо баҳои баланд гирифта, аз онҳо ба ман маслиҳат доданд, ки аз ту сарояндаи хуб меборад, рафта ба мактаби санъати бачагонаи шаҳри Ҳисор ҳуҷҷатҳои худро супор. Дар мактаби бачагонаи санъат устоди аввалини ман Шарипов Суҳбатулло буданд, ки аз сурудхонии халқӣ он кас маро бори нахуст бохабар намуданд. Тӯли 2 сол дар он ҷо таҳсил намудам ва баъдан, вақте ки дар давоми таҳсил дар он мактаби бачагона мо консертҳо мерафтем, кружокҳо мерафтем, баромад мекардем, аз синфи сеюмиам то синфи 11 он мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намудам. Ҳар як сарояндае, ки дар он мактаб таҳсил мекунад, ғайр аз сарояндагӣ бояд аз навохтани созҳои мусиқӣ барояд. Худамро бори аввал дар сози фортепиано санҷидам, ки дар ин соз маро муаллимаи азизам Фирӯза Саъдуллоевна дарс доданд тӯли 11 сол дар он мактаб. Ва ин мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намудам. Ҳуҷҷатҳои худро ба Консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Таллаъхӯҷа Сатторов дар шӯъбаи сарояндагии академӣ ҳуҷҷатҳои худро супорида, таҳсили худро идома дода, соли гузашта консерватория бо баҳои хубу аъло хатм намудам. Аввалин суруде, ки Ҳаётҷонро бо мухлисон ошно намуд, кадом буд ва метавонед чор мисраи онро замзама кунед? Аввалин суруде, ки маро баҳри шунавандагону мухлисон пешниҳод намуд, ин суруде, ки ман дар финали шоу барномаи озмунии «Парвин» сароидам дар соли 2016 бо кӯмаки устодам Бахтиёр Иброҳимов мебошад, албатта, ки ин устод маро аз жанри эстрадӣ бохабар намуданд. Эй ҷон, ёрамон, амон, амон, ҷон, ёрамон, дили ман суҳбати дилдори дигар металабад, ҷон, ёрамон. Ҷон ёрамон, амон. Дилбари ягонаи ман, офати замонаи ман, ё маро бубар ба хонет, ё биё ба хонаи ман. Зулфи сиёҳ боло кун, дилбари ягонаи ман, гашта ба ман нигоҳ кун, офати замонаи ман, дарди дилам даво кун, дилбари ягонаи ман, эй ёр, ба ман вафо кун, офати замонаи ман, эй дилбар, ёрат шавам, дилбари ягонаи ман, ошиқа ки зорат шавам, офати замонаи ман. Вақте ки чой мерезӣ, дилбари ягонаи ман, ман пиёла дорат шавам, офати замонаи ман, дилбари ягонаи ман, офати замонаи ман, ё маро бубар ба хонет, ё биё ба хонаи ман. Чуноне ки дар боло қайд намудед, дар Консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхуҷа Сатторов дар жанри академӣ таҳсил менамудед. Чаро маҳз анамин жанри мусиқиро интихоб намудед? Фикри шахсии ман буд, чунки дар мактаби интернат ман аз нозукиҳои жанри шашмақом бохабар шудам ва баъд аз хатми мактаб дар озмуни Парвин ман ҳамчун эстрадасаро худамро санҷида муваффақ шудам. Ман бояд ҳатман аз жанри академӣ низ бохабар шавам ва ин санҷиши ман барабас нарафт. Албатта, дар озмунҳои минбаъда, ки ман иштирок намудам, ҳамчун сарояндаи академӣ ман ғолиб баромадам. Озмуни бозиҳои Делфии Федератсияи Россия, ки довталабони зиёд дорад ва на ҳар кас метавонад дар ин озмун роҳ ёбад, ба шумо чӣ гуна даст дод, ки дар анамин озмун ширкат варзидед ва бо кадом суруд Тоҷикистонро муаррифӣ намудед? Баъд аз ғолиб баромадан дар озмуни Тоҷикистон Ватани ман дар соли 2019 ба мо ҷавонон муяссар гардид, ки роҳхат ёбем ба Федератсияи Россия дар озмуни Дельфийские игры, ва рафтем ба Федератсияи Россия. Дар ин озмун панҷ иштирокчӣ аз Тоҷикистон будем: як кас эстрадасаро, се нафар мо академӣ саро будем ва як нафар духтарак пианинонавоз рафтем. Аввалин иштирокчӣ аз Тоҷикистон ин ман будам ва дар он ҷо якчанд сурудҳои аврупоию русӣ сароидаем, арияву романсҳо, ки аз ҷониби ҳакамон баҳои баланд гирифтем, чунки ҳамагон медонанд, жанри академӣ дар Федератсияи Русия хеле хуб пеш рафтааст. Бо рақибҳои хуб худ хеле хуб рақобат намудем, чунки мо бо як мақсад рафтем, ки бояд Тоҷикистонро муаррифӣ намоем, ва ба мо муяссар гардид, ки бо сари баланд ба ватан баргардем. Ва дар он ҷо суруди романси «Влюблённая дева красота»-ро ман сароида, сазовори ҷои намоён гаштам. Влюблен я, дева красота, твой разговор живой и страстный, твой голос ангельский прекрасный, твои румяные уста, твои румяные уста. Дай мне тобой налюбоваться, наслушаться твоих речей, упиться песнею твоей, твоим дыханием, твоим дыханием, твоим дыханием надышаться. Идеал дар зиндагӣ барои нафаре, ки дар дилхоҳ соҳа қадамҳои аввалини худро мегузорад, нақши калидӣ дорад. Идеали шумо дар ҷодаи санъат кист? Дар ҳар жанре, ки месароям, ман дар ҳамаи жанрҳо идеали худро дорам ва албатта идеали ман аз Тоҷикистон дар жанри шашмақом ин устоди ман Тоҷиддин Раҳимов мебошад, дар жанри эстрада бошад, ҳунарманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон устодам Бахтиёр Иброҳимов мебошад ва дар жанри академӣ бошад, Содиқ Нуруллоев мебошад. Инҳо устодоне ҳастанд, ки аз ин се жанри мусиқӣ маро бохабар намуданд. Ва ғайр аз инҳо бошад, аз сарояндагони аврупоию муосир ҳам идеал дорам, ки яке аз онҳо Тото Кутуньо мебошад, ки жанри эстрадии он касро хеле, ман санъати он касро хеле хуб мепазирам. Ва ин лаҳза мехоҳам баҳри бинандагон яке аз сурудҳои машҳури италиявӣ, ки Тото Кутуньо сароидааст, пешниҳод намоям. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, io partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, contro America sul manifesti, con le canzoni, con amore, con cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Имрӯзҳо зиёд ба назар мерасад, ки сарояндаҳои ҷавонро зери танқид қарор медиҳанд, ки аз эҷодиёти классиконамон суруд намесароянд ва ё доираи мутолиаашон маҳдуд аст. Шумо аз эҷодиёти устодони санъати тоҷик кадом сурудҳоро месароед? Шахсан ман пеш аз ягон сурудро сабт намудан, пеш аз ягон сурудро сароидан, хоҳ жанри шашмақом бошад, хоҳ жанри эстрада бошад, хоҳ жанри академӣ бошад, рафта зуд аз устодони худ, албатта, пеш аз ҳама маслиҳат мегирам. Вақте ки дар мактаби интернати миёнаи махсус санъати ҷумҳуриявӣ таҳсил менамудам, устод Тоҷиддин Раҳимов маро сурудҳои халқӣ низ бохабар менамуданд, ки аз эҷодиёти Акашариф Ҷураев, устод Акашариф Ҷураев буданд, устод Зафар Нозимов буданд, ки ин сурудҳоро дар мактаб месарудем. Ва ин лаҳза баҳри бинандагон порчаи суруди классикӣ аз устод Акашариф Ҷураевро баҳри бинандагон пешниҳод менамоям. Агар ба гулшан маҳи ман ба ноз гардад, агар ба гулшан маҳи ман ба ноз гардад, қади баландат, Ширинҷон, чӣ ҷилва дорад, оҳоҳо, қади баландат, Ширинҷон, чӣ ҷилва дорад. Даруни хона, Ширинҷон, моҳи ягона, даруни хона, Ширинҷон, моҳи ягона, рӯяшро дидам, Ширинҷон, бо сад баҳона, оҳоҳо, рӯяшро дидам, Ширинҷон, бо сад баҳона. Ҳамчун сарояндаи ҷавон кадом роҳҳои аз ин ҳам бештар рушд намудани санъати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ мебинед? Пеш аз ҳама ба ҳар як ҷавон бояд завқ бошад ва баъдан истеъдод, истеъдод, истеъдоди худодод, албатта, чунки истеъдодро сохтан ғайриимкон аст. Истеъдодро сохта мешавад, тариқи компютер месозанд бисёре сарояндаҳо. Фикр мекунам, ин на он қадар ба дуриҳо бурда мерасонад. Агар истеъдод худодод бошад ва ҳамон сарояндаи ҷавон аз сидқи дил кор кунад, он сароянда метавонад ба як қуллаи мурод бирасад. Ташаккури зиёд барои як суҳбати пурмуҳтаво. Саломат бошед. Хеле аз он шод ҳастам, ки маро дар ин барнома ҳамчун меҳмон таклиф намудед. Миннатдории худро ба ҳамаи ташкилкунандагони ин барнома мерасонам ва мо шахсан ҷавонон аз ин шод ҳастем, ки дар ватани соҳибистиқлол зиндагӣ дорем. Бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдовар мешавем, ки меҳмони барномаи мо буданд Ҳаёҷон Ҳамроҳхонов, ҳунарманди ансамбли эстрадии «Гулшан». Барномаро бо як суруди Ҳаёҷон ба анҷом мерасонем. Оҳ модар, оҳ модар, модари ғамхораме, оҳ модар, модари хушлаҳну хушгуфтораме, бӯи нони гарми ту аз кӯча фарёдам кунад, оҳ модар, модари дилташнаи дидораме, оҳ модар, модари дилташнаи дидораме. Орзу дорӣ, ки фарзандат каси доно шавад. Пайрави Саъдию Ҳофиз, Ҷомию Сино шавад. Панд гӯяд, панд, васфи одаму одамгарӣ, мисли Аттори, Валӣ ё мисли Мавлоно шавад, мисли Аттори, Валӣ ё мисли Мавлоно шавад.